дар расми кушодашавии чорабинӣ ки дар фазои тантанавӣ таҳти садои карнаю сурнай ва намоиши ҳунарҳои дастии миллӣ дар ҳудуди шаҳраки Парвоз доир гардид, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, президенти Федератсияи парапланеризм ва воситаҳои парвозии сабуки Тоҷикистон ва намояндагони сафоратхонаҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок намуданд. Дар оғоз гуфта шуд ки намуди варзиши парапланеризм ва воситаҳои парвозии сабук яке аз намудҳои маъмул ва дӯстдоштанӣ маҳсуб меёбад ки кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар якҷоягӣ бо кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ва Федератсияи парапланеризм ва воситаҳои парвозии сабуки Тоҷикистон барои рушди минбаъдаи он ва дарёфти чеҳраҳои нав ҷиҳати иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилӣ тамоми тадбирҳои заруриро меандешад. Ҳадаф аз баргузории ин мусобиқаи байналмилӣ пеш аз ҳама муаррифии шоистаи фазову имкониятҳои хуби варзишӣ ва сайёҳии ҷумҳурӣ ва рушди сайёҳии варзишии парапланеризм буда баҳри кашфи чеҳраҳои нав дар ин самти варзиш ва сайёҳати экстремалӣ мусоидат менамояд. чуноне ки шумо аҳамият додед, ин сол теъдоди варзишгарон 2 баробар зиёд шудааст. ин ҳам як тарғибу ташвиқи ватани азизамон аст, нишон додани минтақаҳои сайёҳӣ ва парвозии Тоҷикистон. ин минтақаи дуюм аст ки мо ба ин варзишгаро нишон дода истодем. ин аз рӯи нақша барномаҳои мо барои 5 сол ҳаст ва мо ба чунин барнома иқдом гирифтем ки тамоми минтақаҳои Тоҷикистонро муаррифӣ кунем. ва агар ки соли гузашта варзишгарон сармасти ноҳияи рӯдакию харангон буданд, ин дафъа аз ин минтақа дидан намуданд ки гӯем ки дар шокам ҳастанд. ҳамзамон пеш аз оғози мусобиқаи байналмилии тариқи ҳавопаймо, гурӯҳе аз варзишгарони намуди варзиши парашютизм аз 5000 метр баландӣ ҷаҳиш бо парашют анҷом дода, дар фазо парчамҳои миллии давлатҳои иштирокдори мусобиқаро парафшон намуданд. ёдовар мешавем ки дар мусобиқаи байналмилии мазкур бештар аз 100 варзишгари ҳирфаии зиёда аз 10 давлати ҷаҳон барои иштирок номнавис шуда буданд, вале бо сабаби номусоидии бесобиқаи вазъи ҳаво дар мавзеи баргузории мусобиқа дар он наздики 100 нафар варзишгар аз кишварҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Беларусия, Федератсияи Русия ва Иёлоти Муттаҳидаи Америка миёни худ аз рӯи намуди фурудоии дақиқ сабқат намуданд. ҳамин тавр пас аз баргузории мусобиқаи байналмилӣ ғолибони даставӣ ва ғолибони асосӣ миёни мардону бонувон муайян гардида, бо тӯҳфаҳои хотиравӣ, диплому медал ва ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба парапланеризм сарфароз гардонида шуданд. ёдовар мешавем ки дар доираи баргузории мусобиқаи байналмилӣ оид ба парапланеризм барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара, меҳмонону варзишгаронро бо маконҳои фарҳангиву таърихии ноҳияи Данғара шинос намуданд. Впечатлениями, что не описать словами. Очень организация понравилась, все на высочайшем уровне. Большое спасибо Таджикистану за прием, за теплый прием. Люди просто супер дружелюбные. Второй год уже посещаем эту страну в рамках парапланерного чемпионата. Таджикистан бапеш! Парапланеризм намуди варзиши фароғатӣ ва сайёҳати ҳавонавардии ҷалбкунанда буда, парапланҳо сабук, озоду беалвонҷ, бесохтори асосии сахт парвоз мекунанд. Боиси қайд аст ки баргузории чунин мусобиқаҳои сатҳи байналмилии сайёҳӣ ва варзишӣ барои рушди минбаъдаи сайёҳии варзишӣ ва ҷалби ҳарчи бештари меҳмонону сайёҳон ба кишвари дорои манзараҳои дилфиребу нотакрори Тоҷикистон заминаҳои устуворро фароҳам меорад.